ҳамакунун ки тамоми мусобиқаҳои футболӣ дар олам қатъ гардиданд ва доир намешаванд, бетаваҷҷӯҳ ба футболи ватанӣ мекунем. Суперҷоми Тоҷикистон 2020 насиби кӣ мешавад? бозӣ барои ба даст овардани Суперҷоми Тоҷикистон 2020 миёни Истиқлол ва Хуҷанд 4 апрел дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуравӣ дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. оғози бозӣ соати 17 дар назар аст. дар маҷмӯъ сар аз соли 2011 ин 11-умин рақобат барои дарёфти Суперҷоми Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. реал мадрид ҷойгузини Модричро пайдо кард. ниммуҳофизатгари хорватии бошгоҳи ССКА Никола Влашич дар таваҷҷӯҳи реал қарор дорад. ба маълумоти сомонаҳо, роҳбарияти реал бозингари 22-соларо ҳамчун ҷойгузини Лука Модрич дидан мехоҳад. Лука Модрич худаш хостааст ки ба ҷои ӯ Никола Влашичро харидорӣ намоянд. шартномаи Никола бо дастаи ССКА то тобистони соли 2024 эътибор дорад. дар мавсими ҷорӣ бозингари мазкур 30 бозӣ анҷом дода ба задани 8 гол даст ёфтааст. барселона гирифтори буҳрони молиявӣ шуд. бошгоҳи Барселона дар сомонаи расмиаш аз кам кардани музди маоши кӯли коргаронаш хабар дод. айни ҳол нилунориҳо дар ҳолати зарари молиявӣ қарор доранд. сабаби асосии сар задани зарари молиявӣ ин хуруҷи вируси корона мебошад, ки ҷаҳони имрӯзаро сарсону саргардон намудааст. тавре хабар дода мешавад, ҳоло бояд кӯли коргарони даста вазъиятро дарк кунанд ва якчанд муддат бо музди маоши муқаррарӣ кор ва фаъолият намоянд. қаблан хабар дода шуда буд, ки аксари бозингарони даста барои кам кардани музди маошашон ризон нестанд. макони нав барои баргузор намудани разми Ҳабиб ва Тони. эҳтимол меравад, ки муҳорибаи Ҳабиб ва рақиби амрикоиаш дар яке аз 3 шаҳрҳои амрико Флорида, Орландо ё Тампа баргузор шавад. феълан гуфтушунидҳои роҳбарияти UFC бо мақомоти маҳаллии шаҳри Флорида идома дорад. худи варзишгари доғистонӣ Ҳабиб дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар суҳбат бо ҳаводоронаш гуфтааст, ки қазия барояш умуман норӯшан аст. ӯ гуфтааст, ки аз ҳама чиз бехабар аст ва намедонад, ки муҳориба дар куҷо баргузор мешавад ва умуман баргузор мешавад ё на. дан Уайт, роҳбари UFC, борҳо дар суҳбат бо рӯзноманигорон таъкид намудааст, ки муҳорибаро новобаста аз ҳама чиз қатъ карданӣ нест ва ҷои мувофиқро низ пайдо кардааст, аммо онро феълан ошкор карданӣ нест. ӯ пешниҳод мекунад, ки набард бидуни тамошобин доир хоҳад шуд. реал мадрид 100 миллион евроро қурбони ситораи МЮ мекунад. роҳбарияти бошгоҳи реал мадрид нақша дорад, ки тобистони соли ҷорӣ ситораи Манчестер Юнайтед Пол Погбаро харидорӣ кунад. чӣ тавре ки манбаъ хабар медиҳад, худи сармураббии реал Зидан аз президенти даста хостааст, ки Погбаро харидорӣ намояд. бошгоҳи испанӣ омода аст, ки барои қаҳрамони феълии ҷаҳон 100 миллион евро пардохт кунад. маврид ба ёдоварист, ки Погба соли 2010 бо арзиши 105 миллион евро аз Ювентус ба МЮ гузариш намуда буд.